дар шаҳри қазони ҷумҳурии татаристони федератсияи русия 14-умин форуми байналмилалии иқтисодӣ ва намоиши маҳсулоти саноатӣ оғоз гардид, ки дар он ҳайати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода иштирок намуданд. дар чорабинӣ ба аҳамияти баргузории форум ҷиҳати муаррифии шароити ҳамкорӣ дар самту соҳаҳои гуногун, имкониятҳои истифоданашуда барои равнақи равобит ва натиҷаи баргузории чорабинӣ барои рушди ҳамкорӣ дар минтақа таваҷҷӯҳ карда шуд. дар намоишгоҳ маҳсулоти саноатӣ, технологияи рақамӣ, имкониятҳои истеҳсолӣ, роҳҳои муфид барои табодули таҷриба ва имкониятҳои мавҷудаи ҳанӯз истифоданашуда барои таҳкими робитаҳо байни давлатҳо таъкид гардид. сарвазири тоҷикистон Қоҳир Расулзода таъкид намуд, ки ба ҳам омадани намояндагони ҳукуматҳо, сармоягузорон ва соҳибкорон беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад ҷиҳати пайдо шудани шарикони нави тиҷоратӣ ва равнақ ёфтани муносибатҳои байни давлатҳо. ҳамкориҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо федератсияи русия зимни мулоқоти сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва муовини раиси ҳукумати федератсияи русия Марат Хуснилин дар шаҳри Қазон муҳокима гардид. сиёсати созандаи сарони давлатҳои тоҷикистону русия ва тавофуқҳои ҳосилшуда ба таҳкими робитаҳо дар самту соҳаҳои гуногун замина гузоштааст. ҷонибҳо ҳавасмандии худро зимни мулоқот ба истифодаи имкониятҳои истифоданашуда, табодули таҷриба ва дар ҳамин замина таҳкими робитаҳо изҳор доштанд. саноат, нақлиёт, тиҷорат, технологияи рақамӣ, тандурустӣ, маориф, кишоварзӣ ва сайёҳӣ аз самтҳои асосӣ барои рушди ҳамкориҳо барои Тоҷикистону Русия дар оянда дониста шуд.